саноати энергетикӣ ин чизест ки бидуни он тамаддуди мо вуҷуд дошта наметавонад. аммо мо чӣ қадар саъю кӯшиш мекунем ва барои тавлиди нерӯи барқ барои некуаҳволии худ ба кадом омилҳо вобастаем? Энергияи карбогидрид. нерӯи атомӣ. нерӯи барқи об. энергияи сабз. чӣ шуда истодааст? барқро дар бинои серишёна хомӯш карданд. боз дар айни замон мо комилан аз захираҳои барқароршавандаи сайёра ё шароити обу ҳаво барои саноати энергетикии худ вобастаем. дар пайи тавлиди бештар мо табиатро несту нобуд карда ҳаёти худро зери хатар мегузорем. оё ин маҳдудияти орзуҳо ва имкониятҳои технологии мост? ба мо ҷаҳиши нави технологӣ лозим аст ва мо ҳоло ин корро карда метавонем. аммо танҳо бо як шарт: аввал биёед бифаҳмем, ки чунин ҷаҳиш то чӣ андоза воқеӣ аст ва ҳар як шахс аз он чӣ фоида мегирад. генераторҳои энергияи бесӯзишворӣ он чӣ аст? биёед аз муқоисаи онҳо бо генераторҳои анъанавӣ оғоз кунем. муҳаррикҳои дарунсӯзӣ ва реакторҳои атомӣ таъминоти доимии сӯзишворӣ барои табдил додани энергияи гармӣ ба нерӯи барқҳо талаб мекунанд. энергияи сабз ва шамол ё осмони соф ниёз дорад. бензин ва сӯзишворӣ ядрои маҳдуданд. офтоб, шамол ва об ноустуворанд. дар ҳоле ки муҳаррикҳои ба ин принсипҳои кор асосёфта самаранокии паст доранд. ин чӣ маъно дорад? масалан, муҳаррик 100 мегаҷоул сӯзишвориро сӯзондааст ва аз ин энергия муҳаррик 30 мегаҷоулро ба механизм барои кор андохтааст. ҳамин тариқ самаранокӣ 30% хоҳад буд. 70% боқимонда энергия ҳамчун гармӣ ба фоизи атроф гум мешавад. самаранокии манбаъҳои анъанавии энергӣ хеле паст аст. самаранокии нерӯгоҳи гармдиҳӣ то 43%, самаранокии муҳаррикҳои дарунсӯзӣ то 40%, самаранокии генератори шамол то 35%, самаранокии нерӯи атомӣ то 35%, самаранокии панелҳои офтобӣ то 22%. ҳаммо нерӯгоҳҳои барқии обии самараноктарин на бештар аз 85% ҳосилнокӣ дорад. аммо қисми зиёди ин энергия барои интиқоли он ба истеъмол сарф мешавад. зеро чунин гэсро дар ҳар хона гузоштан номумкин аст. аммо ба ҳар як хона гбс гузоштан мумкин аст. генератори бесӯзишворӣ танҳо барои ба кор андохтани худ нерӯи барқро талаб мекунад ва баъд аз он ба таври автоматик кор мекунад, яъне самаранокии он аз 100% зиёдтар аст. ҳамин тариқ гбс як муҳаррики ҷовидона нест, зеро он ҳоло ҳам воридшавии энергияро талаб мекунад, аммо ба миқдори хеле кам аз энергияи тавлидкардааш. саволи равшан ба миён меояд: пас агар барои ин сӯзишворӣ лозим набошад, энергия чӣ гуна тавлид мешавад? мо аз дарси физикаи мактаб медонем, ки мувофиқи қонуни сарфаи энергия мо аз он чӣ ки барои он сарф карда будем бештар маҳсулоти соф гирифта наметавонем. аммо ин қонун танҳо дар системаҳои пӯшида кор мекунад, дар ҳоле ки гбс як системаи кушода аст ва он аз фазои атроф энергия мегирад. олимони академияи фанҳои Россия ба таври таҷрибавӣ тасдиқ карданд, ки масалан дар вақти кори гбсҳои магнитӣ фазои атрофи генератор гарм намешавад, балки ба ҷои он хунук мешавад.
дар атрофи ин технологияи афсонаҳо ва қалбакиҳо мавҷуданд, ки мавҷудияти ГПС-ро бадном мекунанд. Касе аз фурӯши дастгоҳҳои қалбакӣ пур кардан мехоҳад, ихтироъкорони ҳақиқиро метарсонанд ва ҳатто аз ҷиҳати ҷисмонӣ нест карда мешаванд. Бисёре аз таҳаввулот дуздида ё нобуд карда шудаанд. Чаро ин рӯй медиҳад? Энергетика ин на танҳо асбоби найранг, балки воситаи таъсири сиёсӣ ҳам мебошад. Он барои корпораtsияҳои энергетикӣ миллиардҳо доллар фоида меорад, ки ба татбиқи ГПС фавран аз байн хоҳад рафт. Дар натиҷа қудрати онҳо бар мо, онҳое ки энергия мехаранд ва ба ин манобеъ вобастаанд, низ аз байн меравад. Аммо сарфи назар аз ҳама монеаҳо, дар айни замон якчанд дастгоҳҳои корӣ аз иштироккорони расман эътирофшуда мавҷуданд. Биёед ба баъзе аз ин пешрафтҳо назар андозем. Генератори магнитӣ. ихтироъкори аслии он Ҷон Сёр ҳисобида мешавад, ки дар мошинҳои худ магнитҳои фармоиширо истифода мебурд. Аз соли 2019 ин ҷониб дар асоси технологияи шабеҳи ихтироъкор Дениса Дансика, як ширкати амрикоӣ бо истифода аз нерӯгоҳҳои иқтидорӣ то 25 киловатт муштариёни худро ба нерӯи барқ таъмин мекунад. Аз соли 2019 он дигар фантастикаи илмӣ нест. Танҳо онҳое, ки аз илм дуранд ва технологияҳои навро назорат намекунанд, ба ГПС ҳамчун афсона механданд. Аз ин рӯ онҳое, ки ГПС-ро худашон масхара мекунанд, хандаи дигаронро меоранд. Идома медиҳем. Дар Украина як қатор генераторҳои бесӯзишворӣ таҳия шудааст. Принсипи кории ин генераторҳо ба тапончаҳои электромагнитии ҳалқадор системаи импулсии энергетикӣ асос ёфтааст. Масалан, яке аз системаҳо 25 киловатт энергия озодро дар генератори муқаррарӣ бо вуҷуди 3 киловатт истеҳсол мекард. Самаранокии 833%-ро ташкил медиҳад. Генераторҳои вазнинӣ. Дар як намуди чунин мошинҳо принсипи пневмогидравликӣ истифода мешавад. Генератор аз рӯи қувваи барангезандаи об мувофиқи қонуни Архимед кор мекунад. Истеҳсоли чунин агрегатҳо ба андозаи онҳо вобаста аст. Машҳуртарин генератори ин нави нерӯгоҳи кинетикӣ номида мешавад, ки онро генератори Рош низ меноманд. Чунин генераторҳоро аз ширкати олмонӣ истеҳсол мекунанд, ки дар Мексика, Сербия, Швейтсария ва Колумбия филиалҳо дорад. Тибқи ташхиси расмӣ, компрессори генератор яке аз агрегатҳо 4,5 киловатт сарф мекунад, ки ҳоло ки худи генератор 11 киловатт нерӯи барқ истеҳсол мекунад, яъне самаранокии он бештар аз 200% аст. Ин чӣ андоза бисёр аст? Ин як истеъмоли маъмулии нерӯи барқ дар хона аст, 6 киловатт дар як соат. Генераторҳои мавҷи радио. Ихтироъкори он Маквел Чикумбудзо аз Зимбабве мебошад. Онро Теслаи африқоӣ меноманд. Технологияи хеле паймонҳои африқоӣ имкон дод, ки на танҳо генератори озоди энергетикӣ эҷод карда шавад, балки мошинро такмил медиҳад то он бесӯзишворӣ ва барқ ҳаракат кунад. Дар натиҷа ҳатто як чарбол такмил дода шуд. Ба наздикӣ ихтироъкор генератори хеле хурди 500 ваттро пешкаш намуд. Натиҷаи он ба шумо имкон медиҳад, ки телевизори восиэкранро аз энергия озод пур кунед. Ва дар кишварҳои гуногун даҳҳо ихтироъоти камтар маълуманд. Дар ИМЕА, Малайзия, Грузия, Ҳиндустон, Туркия, Ҷопон, Ӯзбекистон, Мексика, Зеландияи Нав ва бисёр дигар кишварҳои гурӯҳҳои таҳқиқотӣ мавҷуданд, ки генераторҳои бесӯзишворӣ таҳия мекунанд. Ин чӣ гуна аст, шумо мепурсед? Чаро ин технологияҳо ба кор андохтан мумкин буд ва чӣ гуна ихтироъкорони онҳо ҳанӯз зиндаанд ва генераторҳо нест карда нашудаанд? Ин аз он сабаб аст, ки онҳо энергияро ройгон мегиранд ва онро ба истеъмолкунандагон барои пул мефурӯшанд, дар ҳоле ки худи насбо маблағи девона мебошад. Фоизи одамоне, ки ҳоло аз ин системаҳо энергия мегиранд, дар муқоиса ба тамоми инсоният ноҷиз аст. Аз ин рӯ ГПС ин воқеан кор мекунад. Ҳоло ба ҳеҷ ваҷҳ ба ҳама одамон барои мустақилияти энергетикӣ кӯмак намекунанд. Пас чаро ин технологияи аҷиб барои ҳама дастрас нест? Зеро мо дар формати истеъмолии ҷомеа зиндагӣ мекунем. Агар ГПС дар тамоми ҷаҳон бидуни тағйир додани формати ҷомеа ҷорӣ карда шавад, пас ин боиси фалокати калон мегардад. Миллионҳо одамон ҷои кори худро аз даст медиҳанд. Ҳама онҳое, ки дар соҳаи энергетикӣ машғуланд, аз директор то фарошҳо. Ин ногузир боиси вайрон шудани системаи иқтисодӣ, афзоиши бекорӣ, қашшоқӣ, ҷиноятҳо ва бесарусомонӣ мегардад. Аммо вақте ки мо
тадриҷан формати истеъмолиро ба созандагӣ иваз мекунем, он гоҳ системаи нави иқтисодӣ ба мо имкон медиҳад, ки дар ҳама ҷо ГБС-ро ҷорӣ кунем. Ҳама стансияҳои энергетикӣ, заводҳо, шахтаҳо, сарбандҳо, нефтопроводҳо, ки ба муҳити зист зараровар ва ба одамон хавф доранд, баста мешаванд. Мо карбогидратҳоро самароноктар истифода хоҳем кард. дар ҳоле ки одамоне ки дар соҳаи энергетика кор мекунанд, мисли ҳар як одами сайёра бо даромади умумии асосӣ таъмин карда мешаванд. Биёед бубинем, ки баъд дар тамоми соҳаҳои ҳаёт ҷорӣ намудани ГБС ҷаҳон дар ҷамъияти созанда чӣ гуна мешавад. инсоният дорои минбаи энергияи озод, устувор, бехатар ва аз ҷиҳати экологӣ тоза мегардад. Мо дигар пули онро намедиҳем, дигар пули барқ ва пули коммуналӣ нест. ҳар як хона дорои генератори мустақилии худии барқ ва гармӣ хоҳад буд. ин моро аз системаи мутамарказии энергетикӣ, ки дар давраи пурзур шудани офатҳои иқлимӣ хеле муҳим аст, мустақил мегардонад. мошинҳо дигар ба сӯзишворӣ ниёз надоранд ва дар сафар дар ягон гӯшаи ҷаҳон маҳдуд намешавем. Генераторҳои бесӯзишворӣ на танҳо дар хона ва мошинҳо, балки дар вертолётҳо, самолётҳо, киштиҳо ва стансияҳои кайҳонӣ низ гузошта мешаванд. роботҳо ва системаҳои автоматие, ки тамоми кори душворро ба ҷо меоранд, бо таъминоти доимии энергияи иқтидорӣ зарурӣ таъмин карда мешавад. сайёраи мо аз симҳо ва трубопроводҳое, ки онҳо печида буданд, озод мегарданд. энергияи озод, ки яке аз шартҳои ба марҳалаи нави эволюсионӣ гузаштани тамаддун мебошад, дар давраи гузариш ба ҷамъияти созанда энергияи барои ҳар як инсон дар тамоми ҷаҳон дастрас ва ройгон хоҳад буд. агар шумо хоҳед, ки ГБС дар хона ва мошинҳо насб карда шаванд, ҷамъияти созандаро дастгирӣ кунед ва дар ин бора ба дӯстонатон нақл кунед.